Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир мехоҳам ба рӯи шумо анамихе королевский бархатора нишон диҳам. Хушрӯ бошад, тоза бошад, борбори навай. Марҳамат. Бисёр рангои хушрӯ омадагиай, ранго бисёрш тамом шудагӣ буданд. Ина бо бори навда омадагӣ ҳастай. Марҳамат 550 сомон як либосшай. Доставка дорем. Рақамҳои WhatsApp дар экран ҳастай. Нависед бо пратар доставкара мефаҳмонам. Набинед чӣ рангакои хушрӯшай. Ина ми ранго тамом шудагӣ буданд, набуданд. Бори навда ина бо омадай. 550 сомон. Баъзеош бовар кунед видеода дига хелай аз наздик рангаш дига таракай. Барои ҳаминчам ба назар гиред ҳангоми харидорӣ. Аз иҷада бисёрай ҳамаша нишон метиҳам. Инамино ҳамаш бори нав 550 сомонӣ. Диде ҳамашон рангои хушрӯви якум сорт, рангои фасон. Ина диде ира бинед чӣ хушрӯчай. Ҳамаи ҳамино якум сортоя. И бо 500 сомашам дорад. И яки ҳозир мебинед 550 сомонай. Ина агар 550 сомона хоҳед, ина миноян якум сорти, якум сорт. Хулас ин буд ҳамаи новинкаҳои королевский бархат.